ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама кас сиҳат саломат хонобод сарбаланд ҳастем. Бародарони азиз, ду сар ғаноҷини биғзи нозоида навор менем пешкаш шумо мегардем. Тамошо кунед, лайка, подписатсияро фаромӯш накунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Бародарони азиз, ин мол 7 моҳа боло биғзай. 7 моҳа боло гусала калон даст мезана. Ами одами намефаҳмидагӣ боша, агар дастша бимона, иншоалло ки мефаҳма биғзиша. Ғаноҷини ҳоли ягонта зоидагӣ нест, дута дандони калон партуфтагиай. Масъалаи аҳлӣ хурду хӯрокшамаш кафолат дода мешавад. Бародарони азиз, ягон камбудӣ аввалаш худои бузург надорад. Мол тамошо кунед, мол ҳамаи тарафош бибинед. Бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Тамошо кунед бародарони азиз, ба ҳазур бемалол тамошо. Касоне ки бо наздиктар бошанд биёянд хонада тамошо кунанд, ай пешӣ бибинанд. Бовар ки гусала инамита бозӣ мекунад дар шиками гов, ҳамин хеле маълума аввалаш худо. ина бародарони азиз, масъалаи аҳлии гов ина бачаам нишон метиҳад. 4 чоч хадавой синиҳои ширӯ дорад, халта синиҳои хубам дорад. ина бародарони азиз, чочош парша бинед, ранги гуфт гапо, ай чочоша дарозиша ранги зоидагӣ боре, бо гое ки як тамезоянд чоч пари хуй меша. ина хел чочакои хуб дорад. ина ай қафои мол қабидесай, беҳад аҳлай. шид баша бачаҷон, ина бо як бурга хидам меқапам. бибинед бародарони азиз, ягон камдӣ надорам. мол масъалаи аҳлиш беҳад аҳлай. чочоша бинед, дарози хушрӯай, халтасинаи хубам дорад. ина бародарони азиз, ай қафои молам тамошо кунед. ин халтаи синарам тамошо кунед бародарони азиз. хушрӯай, иншоалло ки беҳтарин молай синае мена ки каҳини. бародарони азиз, ай тарафи чапи молам ба қуввата хишам ғанаҷина меқашидагина, иншоалло ки беҳтарин молай, беҳад аҳлай. аҳлиш ба дараҷаи олиша бародарони азиз. ин номри рақами 1. ҷамо ду сар ғанаҷинда навор мемонем бародарони азиз. бародарони азиз, ин рақами 2 мо, инам ғанаҷинам 7 моҳа биғз, уша 7 моҳа болоа. ҳамиша гусалааш даст намезанад. бародарони синаҳа ки хуб карда, мол барвақтар ёша ҳоли дандонош ҷалсай, мол просто барвақтар бақарафтагиай, не ки беҳад синау чоч пари худа, чочои анами баровари ҳамин моли калон чоч кардагия. бародарони азиз, ҳозир ман қафо нишон метиҳем, тамошо кунед синаи ғанаҷина, тамошо кунед бародаро, чӣ хел синаҳа ки хуб кардааст. беҳад синаи фасон дорад, халтасинаи хуб дорад, стойкаи хубам дорад. ғанаҷин ёша ёли. масъалаи аҳлишам беҳад аҳла. ина бо як бор дига ҳамин мола синаша тамошо кунед бародарони азиз. ина ай қафоай, халтаи синара бибинед бародарон. ин хаҷатман камтар пешкаш бачаҷон. ина бародарони азиз, синаи мола тамошо ки сина халтаи синара ҳуй кардагиай. масъалаи аҳлиш хурду хӯрокш пахтазанак боре мехӯрад. ина сари даҳани мола бибинем, мол худаш ёшака ёли. ина масъалаи аҳлишам ҳозир нишон метиҳем бародарони азиз. меқапем чочи мола тамошо кунед, чӣ хел чочакои дарози хушрӯ дорад. потаҷадан камтар қафомон, як камтар қафош телакта поша қафомона. ина бародаро тамошо кунед, чӣ хел чочакои хушрӯ дорад, чочои дарозе дорад ки иншоалло ки моли хуб меша. ҳамин касеро худо насиб карда боша, иншоалло раҳмата мега. ина бо як бурга ай тай пош сёмка менам, чӣ хел чочои дароз дорад. аксарият ғанаҷино бузбала мешанд ки хеле чоч пари хуб намекунанд. такрорам шаб бародарони моло қарор додам дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. метавонед бародарони хонада бибинед, муомила кунед. хубе ки занг бизанед, бипурсед, комментария хуб шавед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед бародарони азиз. мегзарем ба нархи навои моло. бародарони азиз, ина бо як борга тамошо кунем, нархгузорӣ мекунем. моли рақами 1 мо бародарони азиз, 7 моҳа боло биғза гуфтем. аҳлӣ ҳамаш кафолат дода мешавад. доставка аз ҳисоби канали мо ройгон. муомилаи хуб шавад бародарони. доставка дорад ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. бародарони азиз, рақами 1 мо 17500 сомон муомила дорад. муомилаи хуб дорад бародарони азиз. нархҳорам иншоалло нархҳои дастрасанд, қимат нестанд. хичам моли биғз бародаро беҳад камчина оз бозорда. бозорда моли биғз 1 та медорад бародарони азиз, худаш камчина. талаботш бисёр ҳозир дани момент камчина бародарони азиз. 17500 сомон муомила дорад. мегзарем ба рақами номри 2. рақами 2 бародарони азиз,
13500 сум муомила дора дастсафка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти хатлон. Бародарони азиз, як чизи дигар хотиррасон кунед ки молҳо дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. Касоне ки якҷоя мехаранд бо хубтар муомилаи нағз мешавад. Касоне ки якта дар кор боша, якташан фурӯхта мешавад. Бародарони азиз, то наварҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. Худованд ҳамаи шуморо, бародарони азиз, дар паноҳи исматш нигаҳбон бошад. Барои кор комёбиҳо орзумандем. То наварҳои худоҳофиз. Лайк подписатсияро фаромӯш накунед, бародарон. Подписатсия кардед, поделитсияшам бикунед, бародарон.